ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. Роҳи сафед дӯстон. Топови ҷангвари вазни ним вазни ACA Фаридун Одилов оиди ғалабаи чемпиони пешинаи вазни худ Муслим Магомедов фикрҳояшро баён кард. Ассалому алайкум ба ҳама. Муҳорибаҳоро сахт ёд кардам. Ҳамаи мухлисон ва бародарони ман интизоранд. Турнири охирони ACA-ро тамошо кардам. Карди хуб, турнири хуб. оиди муҳорибаи Муслим. Дар аввал ӯро барои ғалабааш табрик гуфтан мехоҳам. Лекин чӣ гунае ки ӯ интизор аст ки ман ӯро ҳайрон кунам, ҳамон гуна худи ман майли калони ҳайрон кардани ӯ ва дигаронро дорам. Ба ман ҷангвароне ки ягон боғ надоранд писанд аст. Ба гӯштани ӯ назар мекунем. Ҳозирада бошад оиди ягон чиз фикр кардан намехоҳам. Дар пеш маро муҳориба интизор аст барои камарбанди гран-прии ACA ва унвони чемпионии ташкилот. Ва ҳа, ба Муслим фаҳмонед ки барои камарбанд кӣ меҷангад, гуфтааст Одилов. Ва ин суханҳои Фаридун Одиловро клуби ӯ, клуби Аҳмад ММА чоп карданд. Тобови ҷангвари вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев ба чемпиони вазни худ Алекс Перейра шарт барои муҳориба монд. Биёин суханҳои Анкалаевро гӯш мекунем. Алекс, ман туро эҳтиром мекунам, аммо воқеият чунин аст ки ту ҳоло ҳам чемпионӣ, танҳо ба он хотире ки бо ман ҳоло ҷангидагӣ нестӣ. Ту бо нинзаи қалбакӣ ва ҷангвари кӯчагӣ ҷангидагӣ, ки онҳо манаҳ надоранд. Агар Исраил Адесаня туро ба нокаут равон карда тавонист, пас ман 3 маротиба зиёдтар ба ту зарар мерасонам ва ман ин корро бегӯштин мекунам. Алекс, биё шарт мебандем. 15 дақиқаи аввали муҳориба бегӯштин мегузарад, навиштааст Анкалаев. Дӯстон, ба фикри шумо агар муҳорибаи Алекс Перейра ва Магомед Анкалаев баргузор гардад, пас кӣ ғолиб шуда метавонад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Инак дӯстон, карди UFC Fight Night ки рӯзи 20 июл баргузор мегардад, аллакай ӯро нашр карданд. Бояд гуфт ки дар ин кард варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад варзигари амрикои Трей Огден мешавад. Ва айни замон шумо ин кардро дар рӯи экранҳои худ дида истодаед. Ва чӣ гуна ки мебинед муҳорибаи Лоиқ зидди Трей дар карди пешакӣ мегузарад ва сеюм муҳорибаи турнир хоҳад шуд. Албатта ки то турнир ин кард тағйир ёфта метавонад, лекин айни замон ана ҳамин гуна аст ва дар сайфаи расмии UFC низ муҳорибаи Лоиқ сеюм муҳорибаи турнир аст. Хотиррасон мекунем ки барои Лоиқ ин чорум муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. худи ҳозир Раҷабов дар UFC 2 ғалаба ва 1 бохт дорад ва ҳамаи рақибони Лоиқ дар UFC проспектҳои ҷавон буданд. дӯстон, мо оиди Лоиқ ва рақиби ӯ навори калон нашр кардагием. ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ва касоне ки ин наворро дидагӣ набошад, ҳатман дар омада тамошо кунед. Дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.